Асалом нагуфти Сиёвуш? Я бор асалом гу кани? Асалом гу? Салом салом дӯстони азизу гиромӣ, ин субҳи саҳар ҳам хел ҳаво гарм, ҳаво вазбин ки хоб равӣ тамом дига ҳечи не. Ман фақат хоб. Манҷа рафтем хай ман вайтатим Сиёвушам ҷа соска те гуфта шта ман саҳар кати ҳамада завтрак тайёр кардаму ҳамая роӣ кардам ва ман инҷа да сухарӣ кардистам ноно пеш ид якта нон монда буд бо кулчаҳо. Ман аёдам биромада ки да вай монамшона да холодильник монамшона фақат да шкаф мемондам. Уже худаш маълум ки безеб шидастан барои ҳамин гирифтим бо очам кулча овардан, янгамшон кулча овардан ва ёра да холодильник хушрӯ кардам мондаму иноша ҳамаша сухарӣ кардам. Тум агар ки сухарӣ кунӣ мехӯранд кӯдако ису берун мебурон мехӯранд ва якбора ҳамаша кардам. намехелози пасудҳояшум инҷоҳои ҷамъ кунам. Берунда мана пиёз овардиян. Ҳама пиёз фурӯш пиёз арзон шуда 50 дирам шуда пиёз. Сиёвуш саҳар бозе ҳамина кашола мекунам мебарам мебиёрам. Ман либосои якбор аввал дастар хонаи ҳамаша тарк кунам ба либосои якбор ҳамаша андозиму якбор рӯи хонаи ҷамъ кунаму либосои ҷобаҷо кунам. анамехел дӯстони азиз бегоҳи рӯз шудак ва ҷӯшай охи Сиёвуш каса садик рафтастем. аввал ва киртаи гирифтаги ма ябор пеши дузанда барам барои ки камтар камбудӣ дорад ама камбудиёша нақс кунам. ба ябора пурсим кани дуюм киртаман пухтиян духтиян ё ки не. ин тута бинен дӯстони азиз пухтаи чӣ қадр шохоша ва кашидиам тамоми замин фуромада. дегулои бинен чӣ қадр хушо замина биён чӣ қадр тут рехта сафед шохоша бутун заминда кашидиам. ҳама хеле хушрӯ пухтае ки ягон мо пешвақт хонаи бибимшонда вай мекардем. гап мавай мошин буридак ҳамин як тараф исуда мегум гузарад намегузарад ису усу вай ки бор доштае ки мехарен ё ки намехарен. вай клубника сатлича кати ойнаш тути сиё чӣ гуфтанӣ будам пешвақт хонаи бибимда тут доштему. баъд вай мекардем як простини калон намегирифтему. вай простини калон намегирифтем 4 кас меқафтем як кас мебуромаду ба меафшондак баъд вай да табақ да гирифтем мешиштем яхӯрде ҳамин хел мекардем мо. берун беҳад гарм охир ҷӯша на об вай кардам ҳаво низ беҳад гарм об фақат охай бинша диди бин гирбин чӣ қадр ҷӯшай ягон сатличаи клубника арзонтар шавад клубника мегираму ҷамъ мекунам барои пирог мирог кардан беҳад хуш мешавад. мана кӯдако вайшона ҷубори обшона ёфтанд така ҳама сангое напартоен. нилуфара айсади гирифтем инҷа омадам шидам шавҳарам гуфтам ки вай кунен ман наззат кунен ман ҳозир мерам шуиштиема мискамин када кӯдако кати манамехел он напартоен вай сангози аунҷа мебурон ҷанг мекунанд напарто Сиёвуш санги дасти иниша бина. нилуфар яру сади графт резинка заколка ҳама чизаша гум кадай. напарто Сиёвуш намисен кӯдакоиш моемам хеле нилуфар манами ҳар дафъа равад то резинкаш гумай то наскиш гумай то ягон заколка то ягон чизашам хе гумайда ман гӯем нилу накунехе. ма бутулки Сиёвуш обаш вай буд ҷӯш буд гирифтам дурун ҷубордам монамша ки салқин хнукак шавад. ва дӯстони азиз ин дарахта бинен чӣ қадр кирм кадистай
вай солома мин дарахтам хел баргош сабсафет шудан кирм кардан ам ха кирмош рехта кози инам ам хел пур мана бинем заминода ана сиявуш тамошо карашишта явайора Нилфан же баклашка кативай него хадисе ки об набараша сиявуш иса вай бинен алкай хама жош расво кадак коляска иса жош то тамом намешинади коляска да фрор мефрушам пали аҳвол мана дадаш омадан ҳаво гирифтаги як буро бинен осмон чӣ хол сибсиёҳ шудак монанда اینجا تو من خیلی گلای خوشرو چه بینن چه رنگش بیاد خوشروی هست که عجیب بود آنها ویشم خوشرو رنگش دیگراش کمش کندیان دیگراش میگم همش کندیان من جا فوندامین ریختیان اینجا چی میشته باشد خیلی نیابوشنی فوندامین ریختیان سه کنجا و دو کنجا و وای уже пир шуде манам хел ба ҳазур афсесам ки ба фикрам то мерасам ки саат 8 мешад вай бел инҷа пеш вақт пури гул буд ҳамаш вай қоқ шуда бошанд чӣ шуда бошанд равем мо майда хона осмона бинан чӣ хел сиёҳ шудак борон мезида бошад хайр инҷа то ҳаво салқин шудак қум надошта бошад қум гирем вайда чӣ мегӯяд дега мехом шуштан грес рафтем деги алюминия мехом қум катишум байрӯз аэропорт рафта будан очам аёдум буромадай гӯем ки қум гирен иқа биёрен вай дӯстони азиз ман ҷида камтар кабутӣ зиёдӣ кардак ман бегоҳи рӯз да барои шавҳарам вай кардам чӣ мегӯянд акрошка сиёвуш ва шавҳарам бегоҳи рӯз да шаб дер мебиёянд гӯям барои ҳамин намехӯранд авқот фақат ягон чи хел салат мамхали ё помидор бодринг ё ки ягон акрошка тайёр кунед мегӯд манам хали чизо тайёршон мекунам тамом ягон чизи вай намехӯранд хӯроки вазнин гӯем намехӯранд умуман шӯрбою хеле чизоям бошад намехӯранд ман жалезоя гузаронам ва дар охири влог хостам ба якчанд савол ҷавоб гардонам вай комментария наиста вай бинем дӯстони азиз вайда чӣ мегӯянд дастархонада ай ҳамон чизои зарде ки имрӯз нишон додам ку вайда як намуд дарахтда кирм карда гуфтам мана ҳаваё ҳамин дидам вай солам ҳамин аҳвол буд вай сол ҳатто мана сетка вай кардаги буд гузарондаги буд ай ҳамин сетка даже мегузаштанд ҳамин балкон пур будак ва ҳозир дидестам ки хайрият несте ва комментария дар бораи чӣ буд гем сиёвуш комментария дар бораи барои чӣ ҳатман барои чӣ шумо хонаи хисртон нарафтен ё ки намерен намегӯен гуфтаам хел комментариҳо ҳастанд дӯстони азиз ман агар ки нагӯям ё ки видеода нишон надиҳам ин маълум намешавад ки масалан мо намерем умуман хабар намегирем мумкин нест ман аллакай чанд боро гуфтагӣ ҳастам ҳамин видеоҳода ки умуман мумкин нест дар бораи ҳамин тарафи шавҳарам умуман гап зад мумкин нест барои ҳамин хотир ман умуман гап намезанам ва нишон низ наметиҳам манам хел барои ҳамин ман ҳаракат мекунам ки хонаи ягон кас да умуман ягон ҷо ва хонаи ягон кас равм агар сиёмка ҳаракат мекунам ки сиёмка накунам барои ҳамин хотир дӯстони азиз биёед акнун ҳамин кати влога ба охир расонем жалюзиё гузаронҷонона вай кунем равем монтаж кунем влогаю ту вай тарафаша кун ахар рафтем набоша рафтем мо сиёвуш равем апаш буда мани шапаракҳоя бина шапаракҳои
опасный. رفتیم. بیا سیاوش ما رویم. الان خیلی دوستانی عزیز فکراتون کامنتاری دن نویسین. سوال ها باشد حتما نویسین. برای آنکه کامنتاری بیاد کم شدگی هسته. یک چند روز گویم ویدیو ها هم خیلی کوتاه و هم خیلی نافهمه بودن و باز من حرکت میکنم که ویدیو ها خوبتر و نخستر شود. امروز من کورپه های سیاوش همش وایده آفتاب کرده بودم. حاضر که همش جوگاهاش راست کنم و خوابونم شونه. خیر دوستانی عزیز در پناه خدا باشین. همیشه خودتونم احتیاط کنین. خیر.